این همیه که شهروندای تاجیک پیش از سفرشان واکسینه گذراندگی باشند. این همی ویدیوهای تر تماشا میکنم میرم با اویاکسای خیلی گپون نیست. در ایرپورت دوشنبه карантин هسته کسانی که از خارج میآیند. شرکت صاف سودا برای زیاد کردن ریش و یا برای زیاد کردن موی سر و یا برای نست کردن داغ‌های سفید از بدن و یا برای زیاد کردن قوه به شما یاری میرساند و این چنین داروهای ورزشی، پروتئین و گینرها با نرخ ارزان دستافک به همه شهرهای فدراسیای روسیه در مدت 5 ساعت کرده می شود. از نام یوریستیجی مراجعت کنید، تخفیف کرده می شود. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷӣ. мавзӯи имрӯзаи мо оиди муҳоҷирон мерава, яъне ки вақтҳои охир байни муҳоҷиро дар федератсияи россия ҷангҳо зиёд мешаванд ва дар ҳамин бора мо камтар суҳбат мекунем. ахбороти навай то охири видео тамошо кунед. пеш аз мавзӯи асосӣ як чиза ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам. селкаи сарпарасти мо паримач дар комментария закрепит кардагия, бидроин регистратсия кунед ва истифода барен. касе ки регистратсия мекуна и барои мо як дастгирӣ мешавад. селка дар комментария закрепит кардагия. вақтҳои охир ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки дар федератсияи россия байни муҳоҷирон занозанӣ ва муноқишаҳо зиёд шудагия ва вазорати умурии дохилаи федератсияи россия қайд намуд ки ҳар як шахсияте ки дар ҳамин ҷангҳо, дар ҳамин муноқишаҳо иштирок мекуна, фавран аз ҳудуди россия депортатсия карда мешавад ва ё шахсиятҳое ки бо сабаби ана ҳамон шахс ҷанг оғоз мешавад ё муноқиша оғоз мешавад, шахсиятҳое ки ба сабаби ҳамон ҷанг оғоз шудагиай, ӯ шахсиятҳо як умра аз россия депортатсия мешаванд. яъне ки шахсиятҳое ки дар муноқиша иштирок мекунанд, ҳамчун соучастник иштирок мекунанд, ин шахсиятҳоро депортатсия мекунанд 5 сола ё ки 10 сола, вале шахсиятҳое ки бо сабаби ҳамво муноқишаҳо сар мезананд, ӯвора аз федератсияи россия як умра депортшон мекунад ва ин чиза вазорати умурии дохилии федератсияи россия ба ҳамаи муҳоҷирон изҳор дошта гуфт ва ҳушдоршон кард, яъне ки хотиррасоншон кард ки аз ин ҷабҳа ҳар касе ки ба чунин кирдорҳо даст мезанад, чизе ки мо гуфтем ба ҳамин амал оварда расонида мешавад. Паримач. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ва инчунин вазорати умурии россия қайд кард ки вақтҳои охир муноқиша дар федератсияи россия аз ҷониби муҳоҷирон зиёд сар мезанад, ки боиси нороҳатӣ ва ноором будани шаҳрвандои федератсияи россия мегардад ва қайд намуданд ки маҳз ба ҳамин хотир нисбати ин гуна афрод ё нисбати ин гуна қонуншиканиҳо чораҳои қатъӣ андешида шавад, яъне чораҳои қатъишон ҳамира дар назар доранд ки фавран депортатсия мекунанд. ин буд як ахбороте ки тааллуқ дошт ба ҳар як муҳоҷире ки дар федератсияи россия қарор дорад. ба ҳамин хотир дар ҳар гуна муноқишаҳо, дар ҳар гуна ҷангҳо ву сарзаниҳо қуш нашену нарен бахтона проблема накунед, чунки федератсияи россия ба ҳамаи муҳоҷирон новобаста аз рӯе ки вай тоҷикай, узбекай ё ки қирғизай, умуман ба ҳама мигрантҳо таъкид кард ва гуфт ки аз ин ҷабҳас дарҳол депортшон мекунанд ва метавонанд ки ҳамон шахсиятҳое ки сарчашмаи ҳамин муноқишаҳоанд вора як умра ай россия депортатсия кунанд. адми нависай брат мегӯй ваксина кунанд. мардум ай ӯзбекистон ҳар рӯз рафтестай ку эмрӯзаронӣ кардагӣ нестанд. ман нагуфтам ки ваксина кунен баъд россия бирен намемонандтон. ман гуфтам ки яке ай сабабҳое ки россия ба назар мегирад ву парвозҳоро зиёд мекуна, ин ҳамие ки шаҳрвандои тоҷик пеш аз сафаршон ваксина гузарондагӣ бошанд. дар ҳоле ки ҳар як шахсияте ки ба россия рафтания ё ваксина мегзарона ба мерава, ин чиз плюсай барои зиёд кардани парвозҳо махсус. кароматов нависондаи оиди як масъалаи шаҳрвандии россия, бародари азиз дар ин ҳамҷа номи инстаграми ман ҳастам, метавонед ки дар инстаграм бинависонед, дар уҷа алоҳида ҳам суҳбат бишем. умедҷон нависай салом акай сорбон, ман ваксина гузарондум, сертификат гирифтам, доир ба ҳамин мешавад ки билет харидам бе коғази беморӣ парвоз кунам. пешакӣ раҳмат, зинда бошӣ.
дар ҳолате ки мешава агар та ваксина споридагӣ бошӣ. Дар ҳоле ки агар як бор ваксина споридагӣ бошӣ ва сертификат дошта бошӣ, дар ин ҳолат яъне ки наметонӣ, бояд ПЦР-ам дошта бошӣ. Шукур нависае: салом, одами 16 сола барои Россия омадан чӣ лозимае? Одами 16 сола давернес дар кораи анамун загранпаспорт ва билет. Шоҳ Ди нависае: ин ҳамин видеоҳои тара тамошо мекунам, мерам ба авиакасаи хеле гапон нест. Билет ай 6000 то 7300 сумай. Амурам пасадка кулоб қати қурған. бале бародар, ман чанд бора дар видеоҳо мегӯм ки вақте ки ман билета 5800 сомон мегӯм, ин маънои ура надорад ки ҳамин гапи май фақат ва ин нарх зиёд нест. Ман танҳо нархеро мегӯм ки ура тасдиқ кардагиян ва пешниҳод кардагиян. вале ҳастаи ҷоҳое ки қимат мефурӯшад ва боз ҳастаи мумкин нафарое ки билет ёфта натонанд. Юнус нависае: салом алейкум, сорбон дар аэропорти Душанбе карантин ҳастае касоне ки аз хориҷа меоянд. яъне ки касе ки хориҷа меоянд дар назар дорӣ ки карантинаш мекунанд ё ки не бародари азиз, ба карантин равона мекунанд. Ҷураев нависае: салом бародари азиз, мегӯянд ки аз 1 август Тоҷикистон чойхонаҳоро маҳкам мекунад. ҳамин рост аст ва одамон билет хариданашон ба Русия чӣ мешавад? ҳаминро мефаҳмонед. раҳмати калон. аллакай 2 рӯз пас 1 август ай бародар, не ки ягон чӣ гуфтагӣ нестанд барои карантин кардан ё ки барои ягон ҷоро маҳкам кардан. ҳеҷ каса ҳеҷ гуфтагӣ нестанд ва огоҳ накарда ягон ҷоро маҳкам намекунанд. лекин ҳар рӯза барои риоя кардани қоидаҳои беморӣ шаҳрвандора хотиррасон мекунанд ки қонуну қоидаҳоро риоя кунанд. тамошобинони азиз, навора ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.